салом мухлисони барселона, чиҳол доред бародарон? хайр чӣ? пагон насиб бозии барселона бо гранадаро бо тренери нав интизор мешавем ва мебинем бозиҳои даста тағйир ёфтааст ё ин ки не. имрӯз мехоҳам якчанд хабарҳо ва овозҳои дар гидро атрофи барселонаро ба шумо пешкаш намоям. агар мухлиси барселона бошед то ҳатман дар канал обуна шав ва ба зангулачааш зер кун ки аз хабарҳои дастаи дӯстдоштаат қафо намонӣ. дар ягон ҷо бо азур шинед мо бошад сар мекунем. Ювентус ва Барселона дар бораи ивазкунии футболбозони худ гуфтугузор гузаронида истоданд. Хабар медиҳад АС ба дастаи туринӣ метавонад ползашинник Иван Ракитиш гузарад ва дар самти муқобил бошад хафбек Федерико Бернардески мегузарад. тарафҳо аллакай гуфтушунӣ доранд. ин идеяи тобистони соли гузашта ба вуҷуд омада буд, аммо он вақт дастаи каталонӣ инро рад кард барои тренер Эрнесто Валверде. Ракитиш ба ин трансфер розӣ аст ва аллакай дар бораи шартномаи шахсии худ бо Ювентус маслиҳат кардааст. тарафи Бернардески бошад ҳоло хомӯшанд. дастаҳо инчунин ҳоло дар бораи шартҳои молиявии муомилот мувофиқат карда наметавонанд. Ювентус мехоҳад болои Барса маблағ спорад, нигоҳ карда ба сину соли бозингарон ки 6 солро дар бар мегирад. дӯстон, шумо чӣ фикр доред дар ин бора? бале, Бернардески барои курсии эҳтиётӣ лозим аст ва умедворам ки роҳбарият ӯро барои ҳамин мегирад. агар не, то ба даста лозим нест. дар ҷое ки Бернардески бозӣ мекунад, он ҷо Месси қарор дорад. беҳтараш бо Дуглас Коста иваз кунанд. ба контрҳамлаи Барса хело ёрӣ медиҳад ва ҳамун дар ҳамлаи чап бозӣ мекунад. тренери асосии Барселона Кике Сетьен гуфт барои чӣ дар вақти тренери буданаш дар Бетис футболкаи Серхио Бускетсро талаб кард. ман дар хонаи худ коллексияи футболкаҳоро дорам. онҳо ба футболбозони махсус тааллуқ доранд, ҳамон бозингароне ки маро хушбахт мекунанд. онҳо на танҳо футболбозони бузурганд, балки бозингароне ки бо ман кор карданд ва онҳое ки дар майдон меҳнат карданро дӯст медоранд. Бускетс бошад яке аз онҳост. ман ҳамавақт мухлиси ӯ будам. ӯ дар майдон мавқеи калидии худро дорад, махсус бо назардошти услуби бозии Барселона. вай фаҳмиши беназири бозиро дорад. барои ҳамин ман аз ӯ хоҳиши футболкаро кардам, гуфт Сетьен. тренери асосии Алсад Хави Эрнандес дар бораи рад кардани Барселона ба ҳайси тренерӣ комментария дод. бале, дар ҳақиқат ман аз Барселона аз Эрик Абидал ва Оскар Грау пешниҳод гирифтам, аммо ман ӯро қабул накардам, зеро тренерӣ кардани ин даста барои ман барвақт буд, аммо ин орзуи ман барои оянда боқӣ хоҳад монд. пеш аз ҳама ман қарори худро ба оила ва сипас ба бозингарони Алсад хабар додам, зеро онҳо аз рӯйдодҳо пайравӣ мекарданд. дар тӯли 3 рӯз ман қобилияти беҳтарини корро надоштам, аммо ҳоло ман пурра ба Алсад таваҷҷӯҳ мекунам, гуфт Хави дар Мундо Депортиво. бародар, лайк мон агар хоҳӣ дар оянда Хави тренери Барселона шавад. бо вуҷуди ин хабари бомбагиро рӯзи панҷшанбе сардори Окей Диарио Эдуардо Инда хабар дод. хабарнигори барномаи Эл Чурингуито хабар дод ки ситораи Барселона Лионел Месси аз роҳбарияти худ хоҳиш кардааст ки дӯсти хуб ва ҳамватани худ Серхио Агуероро бихаранд. тибқи иттилои Инда, Агуеро пешниҳоди Барсаро қабул хоҳад кард агар роҳбарият ба ӯ пешниҳоди трансферӣ кунад ва хоҳиши Лео дидани Агуеро дар даста бо ҷароҳати вазнини Луис Суарес алоқамандӣ дорад. дӯстон, шумо бовар намекунед ки чӣ хел ман бозиҳои ин ҳамлагарро дӯст медорам. агар ин трансфер рух диҳад, шахсан ман хело хурсанд мешудам. Агуеро аз он ҳамлагароне ҳаст ки медонад чӣ хел дарвозаи рақибро голборон кунад. дар комментария навис, оё мехоҳӣ Агуеро ба Барселона гузарад? хабаре ки маро хело хурсанд кард. чӣ хеле ки Кадена Сер қайд мекунад, ползашинники Бавария ки шартномаи ӯ аз Барселона аст, метавонад аз иҷораи худ баргардад. ба хабари сомона ба тренери нави дастаи каталонӣ Кике Сетьен бозингари бразилӣ лозим шудааст ва мехоҳад аз роҳбарият хоҳиш кунад ки бозингарро баргардонанд. дӯстон, шумо мехоҳед ки КОУТИНÖ баргардад? дар боло овоз диҳед. ба ҳамин тамом, Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо, пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.